ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хушомадед ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшо исоев. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. ногуфта намонад, номрое ки дар комментария закрепид каргай дар телефонотон сахранид ки ҳатман ё бар худи шумо ё ин ки ба дӯстонатон билети арзон дар кор мешавад. мо барои шумо билети арзонро пешниҳод мекунем. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, қиссае ки имрӯз ман пешкаши шумо мегардонам бо як илтимос, бо як хоҳишҳои зиёде рӯи навор оварда шудааст. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам то ки дар зери навор дашмонҳои қабеҳ нашавад, гапҳои бад нашавад. номи ин қисса чунин: пеш аз тӯй нодухтар шудам. салом акои қадамшо исоев. ман як духтари 18-солае ки дар роҳи ишқ сахт шикаст хӯрда ҳастам. намедонам сарамро ба куҷо занам. аз кӣ мадад пурсам? волидонам маро ба сад умед ба хондан равон карда буданд. вале ба доми фиреби ҷавоне афтидам. маҷнуни макор домони маро бо чормағи пӯч пур карда, аввал зару зевар, баъд ганҷи беҳтарин номусамро рабуд. шояд шумо гумон кунед ки ман ягона духтари бероҳа ҳастам. вале дар асл чунин нест. ошиқи номардам. бо таҳдид маро ба дом меафтонд. вай аввал маро сурат гирифта баъд таҳдид кард ки агар ба хубӣ ба хонааш наравам, аксҳоямро дар сомонаи иҷтимоӣ партофта номамро ба фоҳишагӣ мебарорад ва шармандаи дӯсту душманам мегардонад. аз тарси шарманда шудан ба наздаш рафтам. вай қасам хӯрд ки ба ман даст намерасонад, вале ба аҳдаш вафо накард. баробари аз дар даромаданам зуд дарро аз дарун маҳкам карда, як бора мисли гурги гурусна ба ман дарафтод. ҳарчанд дасту по задам, аз чанголаш раҳоӣ ёфта натавонистам. ҳамин тавр он номардона ба зурӣ ганҷи номусамро аз ман рабуд. падару модарам аз фоҷиаи ба сари ман омада хабар надоранд. онҳо маро ба як ҷавоне ки падараш бо падарам ҷураи наздик будааст фотиҳа карданд. дирӯз бо номзадам вохӯрдам. бисьёр бачаи хубу дилкаш, вале ман ба ӯ сазовор нестам. аз гирья на шаб хоб дорам, на рӯз. орому қарор ростшунаве наёфта ба ин шабака, шабакаи қадамшо исоев муроҷиат кардам. шунавандагони азиз, касоне ки ин шабакаро дастгирӣ мекунед, гӯш мекунед қиссаҳояшро, илтимос, чӣ кор кунам? ба маслиҳати шумо ниёз дорам. маслиҳатам диҳед. шояд маслиҳати шумо чунин бошад: баъди ин қадар хиёнати кардаат худатро куш. вале ман худам гунаҳгор. агар худкушӣ кунам, гуноҳи дубора мешавад. гуноҳе ки дар назди худованд нобахшоянда. қиссаи имрӯзаи мо ҳам ба поён мераса. дар вақти хондани қисса хеле нороҳат шидам. ягон хатоӣ дошта бошад, бахшиш мепурсам аз шумо пешакӣ. фикри хитона дар комментария ҳатман нависен. боқӣ худованди меҳрубон ҳаматона нигаҳбон бошад. подписчикои азиз, то наворҳои дигар.